استاد همین نمازی مسبوق میفهموندین. یکم مهم. رکعت چهل میخوند، دویم رکعت، سیم رکعت. намози масбуқ як одам фарз кардем ба ракати дуюм расида омад. намози пешин аст. масалан як ракат аз даст дод, се ракат ҳамроҳи имом хонд. вақте ки имом ба ду тараф салом дод, салому алайкум раҳматуллоҳ, салому алайкум раҳматуллоҳ гуфта ҳеи дуюмат талаффуз карда шавад, баъд аллоҳу акбар гуфта мехезад. на ин ки як тараф ба салом диҳад аллакай нахезад. имом ки ба ду тараф салом дод, баъд аллоҳу акбар гуфта мехезад. баъд аз он ракати чаҳорума мехонад, чунки ин се ракат хонд аллакай. барои ин як ракат боқӣ монда буд, ҳамун ракати чаҳорума мехонад. вақте ки ракати чаҳорума хонд, таҳиёт мешинад, салавот, дуо мехонад, салом медиҳад. тамом. ин агар дар ракати якум биёд. ва дар мазҳаби имом абу ҳанифа раҳматуллоҳ алайҳ агар ҳамин ҳодиса шавад, се ракат ҳамроҳи имом хонди, хеста ту якум раката хонда метимигон, на чорум раката. фоидаи хилоф чи аст? Фоидаи хилоф ҳамин ки агар шумо гуфти имом абу ҳанифа кати хонед, агар якум ракат мехонед, гуфти дигарҳо кати хонед чорум ракат. фоидаи хилоф ҳамин ки агар чорум ракат ҳисоб кунед, сураи фотиҳаи худаша мехонед. агар якум ракат ҳисоб кунед, замми сура мекунед. боқӣ мондаш як хел аст. имом абу ҳанифа ба ривояти фақду такия карданд, ҷумҳури уламо ба ривояти фаатимму такия карданд. ривояти фаатимму ки ҷумҳур ба вай эътимод карданд дар саҳиҳи бухорӣ ва муслим аст. ривояти фақду ки имом абу ҳанифа ба вай такия карданд, ӯ дар саҳиҳи бухорӣ муслим мартабаш поёнтар аст. фақду ба маънои қазо хонда тед. он ракатои фама фатакум фақду, он ракатое ки аз даст додед ва як қазо хонед. вай ривоят мебуд ки ва ма фатакум фаатимму, он ракатое ки аз даст додед ва як пурра кунед. пурра кунед ки шуд чорум ракат ҳисоб мекунед. қазо хондани бошед якум ракат. ҳамин хел фаҳми уламо аст. яъне аз ду ривоят асан ба инҷо сабаби хилоф гуногун будани ривоятҳо шуд.